Лайк! Она поставила мне лайк! Она поставила мне лайк! Я оставила комментарий. Шеф буҷет кам буд, шофёри чордаҳум парда оилӣ кам додем, пага митинга. Кунча нақаргод, ин корро бояд намекардем. Хандон дида, вай тоҷика бибия пага мегӯянд туна, ман кор надорам. Акбар ҷура, ами манту гум шид, иш кабакала нагирифт. Не ки куни як хеле, ами диз ман бигӯм ки вағаз карда, дим мантуро мехӯрана, билад мебари, мехӯри, бо гиҷо як аз дигара мехӯри, билад хуеца мекунам. Да ман Раҷав, ака омадӣ, як арваи оҳанина соз мекуниву севқанда мекаши, ман мефурӯшум. Ай байзан, ай? Айб нест, соли дуроз ман кор кардам, духтароро ҷобаҷо кардем, гӯштар шидум. Майли. Ана гапи дигар. Э, Акбар, биё бигзар, ман нав ҳамин гузаштам, охи нағалтум, я мардаи калон наху биғалтӣ. Меги намеғалтум, хай намегузарам охи. Э, да киси очат, хай. Ҳасан, телефони Зоира гум кардӣ? Корити чехи маймуни ҳаром кордор мешӣ? Э, Ҳасан, гӯш ки ту билад сапара вайрон кардӣ, онай тра о бара билад, сука билад. Гӯш ки Акбар, аки Усмон як овқот карда, мехӯри гӯшот меларза, бовар мекунӣ ту?